истарафшон аз минтақаҳои агросиноатӣ дар вилояти Суғд маҳсуб меёбад, ки кишоварзонаш бо токпарварӣ машғул буда дар истеҳсоли ангуру тайёр кардани мавиз таҷрибаи ғанӣ доранд. дар истарафшон токпарварӣ бештар дар ҳудуди ҷамоатҳои Сабристон, Гули Сурх, Ниҷонӣ, Зарҳалол ва Пошкент ба роҳ монда шуда, деҳқонони ин мавзеъҳои токпарвар дар хушк кардани ангуру тайёр кардани мавиз таҷрибаи бой доранд. чунончи тибқи маълумоти пешниҳод гардида, соли сипаришуда дар ҳудуди хоҷигоҳи ҷамоати Сабристон 1700 тонна мавиз тайёр карда шудааст. ёдовар мешавем, ки мавизро токпарварони ҷамоати Сабристон асосан аз ангури нави кишмиши сиёҳ дар соя хушк мекунанд ва аз ин лиҳоз ин намуди мавизро мавизи соягӣ мегӯянд. 1 гектару 40 содиқ замини токи боғзор дорам. аз он мана ангури сиёҳи нави сорти Самарқанд ки мавизи соягӣ тайёр мекунем. дар як рӯз бо ҳамроҳи аҳли оила то 150-200 яшук ангур канда бурда мевезем. тарзи рехтаномо дар ҳамон хона дар болои чердак дар соя хуш мекунем. барои истеҳсолот ба бозори марказӣ ҳатто дар давлатҳои хориҷӣ содирот мекунем. мавизе ки имрӯз мо дар соя истеҳсол мекунем, ҳам мавиз ба сифат мешавад, ҳам безарар мешавад. аз чангу ифлосиҳо тоза нигоҳ медорем. ҳам мавизе ки имрӯз дар соя хушк мешавад, он қадар хоқ намешавад, мулоим мешавад, ки барои истеъмол хуб мебошад. бояд тазаккур дод, ки дар ҳудуди ҷамоати Сабристон имрӯз 1201 гектар токзор мавҷуд буда, аз ин нишондод 1129 гектараш алҳол ҳосилдеҳ маҳсуб меёбад. Сабристон дорои 3 деҳаву 19600 нафар аҳолӣ ва 1525 адад хоҷигоҳи деҳқонӣ аст, ки 1230 ададаш бо токпарварӣ шуғл меварзад. аслан хоҷигоҳи деҳқонии Ругун ва хоҷигоҳи деҳқоние ки дар ҳудуди Воgat ҷойгираш аслан ба токпарварӣ машғул буда, дар ҳудуди ҷамоат 1203 гектар майдони токзор мавҷуд аст. аслан 1203 гектар токзор 1129 гектар ангури кишмиши сиёҳ ба ҳисоб меравад. боқимонда гектарҳо ангурҳои тоифӣ, ҳусайнӣ, чилагӣ ки барои хӯрдан ва бозор фурӯхтан маҳсуб меёбад. ангури сиёҳ аслан мардуми ҳудуди ҷамоат барои тайёр кардани мавизи кишмиши сиёҳ дар чердакҳои хона овехта барои пурра гардани бозори ҷаҳонӣ, бозори ҳудуди ҷумҳурӣ ба фурӯш барда фаъолияти хоҷигии худро ба пеш мебаранд. масъули оврасонӣ ҳамин сол ҳамин токзорҳои мавҷуда будагӣ аз ҳисоби бисёртар ҳамин сол 16 адад чоҳҳои амудӣ кофтанд, ки як қатар беҳтар гардид. инчунин аз обанбои зарурӣ катасоям 2 маротиба 3 маротиба обхӯр токо ҳосило бад не, посол зиёд ин сол ҳосил мегирем. тибқи маълумоти пешниҳод гардида, имрӯз дар ҳудуди хоҷигоҳи ҷамоатҳои шаҳри Истарафшан 3072 гектар токзори ҳосилдеҳ мавҷуд буда, соли гузашта 25156 тонна ангур истеҳсол карда шудааст. имсол бошад токпарварони Истарафшанӣ азм доранд, ки ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳосили бештар аз пештар ҷамъоварӣ намоянд.